агар шумо дарси гузаштаи моро оиди 100 феъли асосӣ дар забони англисӣ тамошо карда бошед, дар он дарс мо гуфтем ки мо дарси дигар, яъне дар ин дарс бо шумо ибораҳои феълӣ меомӯзем. Ва имрӯз мо бо шумо 10 ибораи феълӣ бо калимаи for меомӯзем, ки калимаи for метавонад ҷои худро иваз кунад ва бениҳад маъноҳои зиёд диҳад. Ибораи якум барои имрӯз ин for life аст. For life тарҷума мешавад дар забони тоҷикӣ ҳамчун як умра ё ин ки доимӣ ё ки як умр. Масалан, he was jailed for life. Яъне вай як умра зиндонӣ шуд. Яъне пожизненно мегӯем дар забони русӣ. Яъне he was jailed for life. Вай як умра зиндонӣ шуд. Мисоли дигар, if the vaccine is once and for life. Оё ин ваксина якбора ва як умра аст, яъне дар ҳаётамон мо бояд онро як бор гузарем ё ин ки не. Мисоли дигар аз филми Joker. It's more than enough to put you away for a life, Sally. More than enough time to put you away for life, Sally. яъне хеле кофист ки туро аз ҷамъият як умра нобуд кунем, туро дур кунем аз ҷамъият, яъне туро зиндонӣ кунем. ибораи дуюм, for good. For good ин ҳам синоними калимаи for life аст, яъне як умра доимӣ ҳаётан бисёртар истифода мешавад дар сурудҳо ва гӯем онро бисёртар ҳамчун як ибрози ишқ истифода мебаранд. Масалан, I love you for good. I love you for good. Ман туро ҳаётанабӣ дӯст медорам. Ман туро як умр дӯст медорам. Ё ин ки I will wait for good to see you again. I will wait for good to see you again. Ман 100 сол мунтазир мешавам ки туро як бори дигар бинам. Ибораи сеюм, forever. Forever ин калимаи маъмул аст, ино аксарият бояд донанд, яъне forever ин боз ҳам доимӣ ҳаётанабӣ мешавад. Friends forever, friends forever ин дӯстони ҳақиқӣ, дӯстони ҷонӣ ҳастанд, дӯстоне ки як умра ҳастанд. ё ки мисоли дигар, he will stay there forever. He will stay there forever. Вай дар он ҷо як умр мемонад. He will stay there forever. ва мисоли дигар аз филми одамони X, яъне люди X, ки Магнито баъд аз оне ки ӯро ба зиндони пластикӣ мегузоранд, ба яке аз ин дӯстони худ мегӯяд, You know, this plastic prison of theirs won't hold me forever. You know, this plastic prison of theirs won't hold me forever. То медони ки ин зиндони пластикии онҳо маро як умр дар ин ҷо нигоҳ дошта наметавонад, яъне як рӯз не як рӯз ман аз ин ҷо мебароям. Ибораи чорум, for nothing. For nothing ин бефоида, беманфиат, беҳуда аст. Масалан, you came here for nothing. яъне ту ба ин ҷо бефоида омадӣ. Ман ба ту пул намедиҳам, ё ин ки кори туро буд намекунам, ё ин ки гӯем шахсе ба ту дар кор дар ин ҷо нест. Яъне you came here for nothing. Яке мисоли дигар, I don't want to do all this for nothing. I want to have a good result. Ман намехоҳам ки ҳамаи коре ки ман мекунам бефоида бошад, ман мехоҳам натиҷаи хуб гирам. I don't want to do all these things for nothing. яъне for nothing ин беҳуда аст. ва боз ҳам мисоли дигар аз филми храброе сердце, ки ба дӯсти худ мегӯяд ки ҳамаи коре ки мо мекунем ин бефоида аст агар мо озодӣ надошта бошем. ва ӯ мегӯяд ки It's all for nothing. It's all for nothing if you don't have freedom. It's all for nothing if you don't have freedom. яъне ҳамаи онҳо бефоида ҳастанд. ва боз ҳам як мисоли дигар аз филми дигар, This whole party will be for nothing if they see us. This whole party will be for nothing if they see us. ҳамаи ин гӯем меҳнатҳои мо бефоида мешавад агар онҳо моро бинанд. яъне онҳо гӯем ҳамчун як шпиён, ҳамчун як разведчик ба дигар қабила наздик шуда истоданд ва мегӯяд ки агар онҳо моро бинанд, ҳамаи корҳое ки мо кардем онҳо бефоида мешавад. яъне for nothing. ва дӯстон, агар шумо ин дарсҳоро нанависед ва ин калимаҳоро аз ёд накунед, тамошо кардани ин дарс барои шумо for nothing аст, яъне ин барои шумо бефоида аст. шумо бояд ҳатман ҳар як дарсе ки мо мегузарем онҳоро нависед, ҳар як калимаи навро нависед ва аз ҳама муҳим ин калимаҳоро дарҳол шумо бояд истифода баред. ва дар комментария барои мо нависед ки кадом чиз, кадом кор барои шумо for nothing аст, яъне бефоида аст. корҳое ки шумо мекунед имрӯзҳо, ба фикри шумо ин корҳо барои шумо фоида намерасанд. Масалан, барои ман ин тамошо кардани YouTube приколҳо дар YouTube ин бефоида аст. мегузарем ба ибораи дигар. For instance.
For instance. For instance. For instance میگویم این مثلا میشود. مثلا یعنی که for example. For instance و for example هر دو یک کلمه است و یک معنا دارند. مثلا Maths is the king of the subjects. ماتماتیکا شاهی فن هاست. For instance what. مثلا چی. For instance you. مثلا تو. For instance, what? For instance, you. For a rainy day. For a rainy day. For a rainy day. For a rainy day. برای یک روزی سیاه، برای یک روزی پستی یا اینکه برای روزی مبادا ترجمه می شود. یعنی for a rainy day اگر تحت لفظی ترجمه کنیم for a rainy day برای یک روزی بارونی است. و در اینجا در نظر دارد که ما میگویم که فلان چیز را ما برای یک روزی وزمین، برای یک روزی سیاه یا که برای یک روزی مبادا. For instance, save your money for a rainy day. پولهای خودت را برای یک روزی ضروری ذخیره کن. و مثال دیگر از فیلم Away for a rainy day or send it home to mom and pop. Put it away for a rainy day or send it to your mom and dad. این رو یا ذخیره کن، یعنی در یگان جا گذار، یا اینکه آن رو با پدر و مادرت فرستان. یعنی تو این رو استفاده بردن نمیتونیم. For sale این اباره نوبتی است که فروشی ترجمه میشود. For instance, we will say that this house for sale. ما فهمیدیم که این خانه برای فروش است، یعنی این خانه در فروش ماده شده است. آیا این درست است یا اینکه نه؟ Buy things that are not for sale. Buy things that are not for sale. Buy things that are not for sale. چیزهایی بخرید که آنها با فروش ماندگی نیستند، یعنی فروشی نیستند و هر یک چیزی که فروشی نیست شما آنها را میخرید. این در ارزش برای شما به نهایت فایده کلان میرساند. در آینده فایده وی بسیارتر است. و مثال دیگر از فیلم That's true. Everything in the show is for sale. That's true. Everything on the show is for sale. این درست است. هر یک چیزی که در صحنه می‌بینید آنها برای فروشند. یعنی که باز هم یک مثال دیگر از مولت فیلم این دفعه It's not for sale. Everything is for sale. It's not for sale. Everything's for sale. یعنی این فروشی نیست و در جواب با اون میگن که همه چیز فروشی است. اباره نوبتی for real. For real این جدی ترجمه میشه. در حقیقت جدی یا که با لهجه یا که با روسی گوییم سریوز نه. For instance, this game for real was good. This game for real was good. این بازی در حقیقت جدی خوب بود، زور بود. For good. You have to learn all these 200 words by the end of the week. تو باید همه این 200 کلمه را تا آخر هفته از یاد کنیم. I mean it for real. یعنی من جدی میگویم، در حقیقت جدی. For real. This is for real. این جدی است. و مثال دیگر از یک فیلم که به مثل تیزگویی کن را میگوید، یعنی Is this for real? For real? Is this for real? Like for real? یعنی این جدی است. جدی. ایراستی. For sure. یعنی در حقیقت صدفویز عمیق این اباره دیگر است. For sure. مثلا به شبها به یگان شک و شبها. For instance, don't worry. I will be there by 2 o'clock for sure. پروا نکن، من در آنجا به ساعت 2 صدفویز میرسم. یعنی به یگان شک من در ساعت 2 در آنجا میشوم. Are you ready? For sure. یعنی شما آماده اید؟ بله، حتما. صدفویز به یگان شک من آمادم. For sure این آماده است. و دوستان So, if you want to learn English fast and learn these words fast, you have to write them or in your notebooks, یا آنها را در دفتر خود نویسید, or just use the comment below and write them in the comment so you could remember them fast. اباره دیگر for rent این با اجاره دادن است، یعنی که با اجاره داده می شود. For rent. For instance, my apartment is for rent. خانه من با اجاره داده می شود. My apartment is for rent. خانه من با اجاره داده می شود. یا اینکه is this flat for rent? آیا این حجره، این کمناته، این خانه با اجاره داده می شود یا اینکه نه؟ و مثال دیگر از فیلم it's not for rent. It's not for rent. این با اجاره داده نمی شود. این اجاره نیست. It's not for rent. اباره دیگر for God's sake. For God's sake. For God's sake از برای خدا ترجمه می شود.
аз барои худо. ва вақте ки мо ягон кор ба ҷонамон мезанад, мо мегӯем ки аз барои худо ин корро накун. Масалан, for instance, turn this devil music down for God's sake. аз барои худо ин мусиқии девонагиро паст кун ё ин ки онро хомӯш кун. ё ки боз ҳам мисоли дигар, everything he did for God's sake. ҳар як коре ки ӯ кард, вай онро аз барои худо кард. яъне вай бо як дили соф бе ягон кина. He did it for God's sake. ибораи дигар for ages. ибораи дигар ё ки ибораи охирон ин for ages аст. For ages. For ages сад солаҳо мешавад, хеле вақти тӯлонӣ мешавад ё ин ки як аср. For instance, I didn't see her for ages. I didn't see her for ages. Ман онро 100 сол шуд ки надидам. Ман онро 100 сол шуд ки надидим. ё ин ки they're defending that wall for ages. They are defending that wall for ages. онҳо он деворро асрхост ки пуштибонӣ мекунанд, нигоҳубин мекунанд, онро ҳимоя мекунанд. They are defending. Defending ин ҳимоя кардан аст. ва боз ҳам мисоли дигар аз филм No one has seen Tommy for ages. No one has seen Tommy for ages. No one has seen Tommy for ages. Tommy-ро ягон кас ба наздикӣ надида буд. For ages ин тамоман мешавад, асрҳо мешавад, солҳои зиёд тӯлонӣ мешавад. ин буд дӯстон дарси англисӣ аз забономуз оиди ибораҳои феълӣ бо for. ва агар ин дарс барои шумо мақбул шуд дӯстон, ҳатман лайкро фаромӯш накунед ва обуна шавед ба канали мо дар YouTube ва ҳам дар Facebook, ки мо ҳар ҳафта рӯзи душанбе як видео дарси нав мекунем ва боз ҳам дар формати shorts мо дар байни ҳафта як ё ин ки ду шортси дигар мекунем ки дар он ҷо калимаҳоро зуд барои шумо меомӯзем. дарси дигар дӯстон, мо бо шумо оиди чӣ хел тез гап задан бо забони англисиро меомӯзем ва дар он дарс ман ба шумо чӣ гуна бо калимаи кам ва бо вақти кам гап заданро бо забони англисӣ меомӯзонам. ва та он дарс агар шумо мехоҳед ки англисии худро тараққӣ кунед ва гап зада тавонед, пас ин дарсро дар инҷо тамошо кунед, зеро дар ин дарс мо калима ва ҷумлаҳое овардаем ки бе ин калимаҳо шумо гап зада наметавонед. ва боз ҳам агар шумо мехоҳед оиди худ гап занед, пас дарси дигарро дар инҷо тамошо кунед, зеро дар ин дарс ман ба шумо қадам ба қадам гуфтам ки чӣ хел худро шумо шинос карда метавонед ва оиди худ бо роҳҳои беҳтарин гап зада метавонед. То дарси дигар дӯстон, бай.